бахтиёр раҳматуллоев намояндаи маркази таълимии калисои масеҳиён дар душанбе мебошад. ҳамагӣ 11 сол дошт ки падару модараш бо сабабҳои оилавӣ аз ҳам ҷудо шуданд ва тарбияи 5 фарзанд бар дӯши модараш танҳо вогузор шуд. сарнавишт бахтиёрро 3 маротиба паси панҷараҳои зиндон бурд ва маротибаи охир баъд аз муайян ва интихоб кардани равияш зиндагиаш тағйир хӯрд. ба гуфтаи худи бахтиёр ӯ дар оилаи мусалмон ба дунё омадааст. бибиаш тотор буда ҳамеша ба ибодат яъне намоз ва қуръон хондан машғул будааст, вале ба гуфти ӯ боре ҳам набирагону фарзандонашро ба ибодат маҷбур намекардааст. вақте оилаи мо пароканда шуд, ман дар ҳаёт ба шикасту рехти зиёд дучор шудам. мо 5 фарзанд бар дӯши модари танҳо мондем. ман падарамро дӯст медоштам. падарам дар шаҳри хуҷанд зиндагӣ мекард. вақте онҳо аз ҳамдигар ҷудо шуданд, мо бо модарам ба шаҳри Душанбе омадем. вақте падарамро ёд мекардам, аз модарам пинҳонӣ аз дарс гурехта ба фурудгоҳ мерафтам ки падарам бо тайёра аз хуҷанд биёяду маро ҳамроҳаш барад. аммо чунин нашуд. орзу доштам ки дар мактаб бо баҳои аъло таҳсил кунам, соҳиби маълумоти олӣ шавам ва аз ҳама асос лётчик шавам. вале вақте чунин ҳодиса шуд, ман фарзанди дуюм будаму аз ҳама фарзанди хурдаи хонадон яксола набуд. нигоҳубини мо ба дӯши модар монд ва модарам дар корхонаи насоҷӣ ба кор даромад. дигар вақте надошт ки бо мо машғул шавад, дарсҳои моро назорат кунад, чунки аз кор монда шуда меомад. ман низ дигар ба дарсҳо аҳамият намедодаму ба мактаб намерафтам. вақте синфи 6 шудам, бо бачаҳои роҳзан ҳамроҳ шудам. дар 14-солагиам аввалин бор маҳбасӣ шудам. маро барои хизмат кардан дар сафи қувваҳои мусаллаҳ бурданд. дар ин муддат ман аз сигаркашӣ ва майнӯшӣ даст кашидам, вале баъди 3 сол боз бо ҳамон рафиқони собиқам дӯстӣ пайдо кардам. зиндагиам мисли пешина шуд. соли 1993 буд. қалби ман ором надошт. ман худоро меҷустам. намедонистам ба куҷо равам, ба кӣ муроҷиат кунам, чунки дар он солҳо равияҳои зиёд буданд. дини ислом низ рушд мекард. ман бо корҳои худам машғул будам. соли 1995 маро дубора маҳбасӣ карданд ва 5 сол муҳлати ҷазо доданд. соли 1999 авфи тиллоӣ қабул шуд ва маро дар ин авф озод карданд. соли 2001 бори сеюм маро ба ҳабс ва реҷаи сахт гирифтанд. тасмим буд ки маро 19 сол маҳбас кунанд ва худо хост ки ман 10 сол маҳбас шавам. инро баъд фаҳмидам. ин меҳрубонии худо будааст, чунки то он вақт ман на дар дини ислом будам, на дар дини католикҳо ва на дар дигар динҳо. вақте маро ба шароити умумӣ гузаронинданд, дар он ҷо барои намояндагони дини ислом масҷид ва барои намояндагони дигар равияҳо ҳуҷраи алоҳида ҷудо карда буданд ки дар як ҳуҷрааш пайравони дини католикӣ дар як ҳафта 1 маротиба ба он ҷо ворид шуда ба ибодат машғул мешуданд. ман бори аввал ба он ҷо ворид шудам ва дидам ки чӣ гуна худоро парастиш мекунанд. ман дар он ҷо ба парастиши худо оғоз кардам. худо зиндагии маро иваз кард. худо дили маро иваз кард. худо мақсади маро иваз кард. баъд аз адо кардани муҳлати ҷазо 10 сол мешавад ки ман дар роҳи рост зиндагӣ дорам ва ҳамеша дар ёди худо ҳастам. он дӯстон ва наздиконе ки дар наврасӣ бо шумо рафиқ буданд, баъд аз оне ки ба озодӣ баромадеду пайрави дини муайян шудед, чӣ гуна бархӯрд доштанд? албатта дар аввал каме тарс доштам ки чӣ гуна бо ман муносибат мекунанд. миёни ҷаҳони ҷиноят ва ҷаҳони ибодат аз осмон то замин фарқ мекунад. ҳаёти гузашта ба ман чизе надод. вақте ман бори аввал ба ибодат кардан рафтам, дӯстонам ки ҳамон вақт бо ман буданд аз ман пурсиданд ки чӣ ту мехоҳӣ манах шавӣ. хулоса муносибати мо хуб аст ва боре дар ин бора нофаҳмоӣ вуҷуд надошт. агар бибии ман зинда мебуд, 100% бовар дорам ки бо ман ҷанг мешуд, чунки ӯ дар дини ислом дилбастагии зиёд дошт ва диндори сахт буд. вақте модарам ба аёдати ман ба маҳбас рафт, аз интихоби равияи дигар ба ӯ гуфтам, аммо бовар накард,
чунки зиндагии пешинаи маро хуб медонист ва фикр мекард ки ин бор ҳам ман сохтакорӣ мекунам. инсон бояд бо амалҳояш исбот кунад ки зиндагиашро чӣ гуна тағйир додан мехоҳад. вақте ман озод шудам, ба пуррагӣ роҳу равишамро иваз кардам. вақте баъди 25 соле ки падарамро надида будам, бори аввал бо ӯ бохӯрдем, ҳарчанд ӯ маро тарбия накарда буд, сахт тарс доштам ки дар бораи дини нав қабул кардаам ба ӯ ошкоро бигӯям. давоми 10 дақиқаи аввал натавонистам ки дар ин бора ба падарам чизе фаҳмонам, вале худо ба ман қувват дод ва ман инро ба падарам ошкор кардам. падарам инро оромона қабул кард. баъд аз ин ман ҳам ором шудам. ҳозир ман хурсандам ки худо дорам ва худо зиндагии маро тағйир дод. шукри худо, ман зану фарзанд дорам. вақте ҳамсари худро интихоб мекардед, кӯшиш кардед ки ӯ низ пайрави дини худатон бошад ё барои шумо ин чиз муҳим набуд? вақте ман бо ҳамсарам шинос шудам, ӯ аллакай дини христианиро қабул карда буд. ӯ тоҷик аст ва шукр ки мо зиндагии орому осуда дорем. Слава Богу, у нас все хорошо. ҳолатҳое буданд ки одамон ба хотири беҳтар кардани шароити иқтисодияшон дину равияашонро иваз карда бошанд. чун шумо яке аз намояндаҳои дину равия ҳастед, оё шумо бори шоҳиди чунин ҳодиса будед? Да, были. бале, чунин одамон буданд ки ба хотири гирифтани кӯмакҳо дину равияашонро иваз мекарданд. бо мурури замон ва беҳтар шудани сатҳи иқтисодияшон динашонро боз аз нав иваз мекарданд. мефаҳмам. он замон зиндагӣ мушкил буд, нон набуд, чизи хӯрда набуд, вале нафароне ки аз сидқ ба дин ё равияе мепайванданд бояд то охир устувор монанд ва мемонанд. худо ба инсон интихоби озод медиҳад. шояд касе аз ислом чизи хубе пайдо мекунад, шояд нафаре аз бутпарастӣ он чизи дилхоҳашро ба даст меорад ва нафаре аз католикӣ. ман ин ҳолатро муҳокима карда намехоҳам, чунки ин кори худо аст ва ӯ худаш ин чизро аз ман хубтару беҳтар медонад. Почему? Потому что есть на это Бог, Бог сам все будет решать. طبق امور کمیته دین تنظیم انعنه و جشن و مراسم نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در کشور 66 عدد تشکیلات و جماعت‌های دینی غیر اسلامی از قید دولتی و قید به حسابگیری گذاشته در فهرست دولتی اتحادیه‌های دینی وارد گردیده است که از این تعداد 12 تای آن مسیحیان انجیلی بپتیستی را تشکیل می‌کنند.